ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд он мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар ватсапи экранмуда рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навод чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошини фурӯшӣ. Мошино бениҳоят арзон ва яъне ки интихоби мошино интихоб хела бисёр аст. Дӯстони азиз, ҳастаи мошиное ки рӯй карда Daewoo Matiz ҳастаи дӯстони азиз, срочно бо нархи арзон ҳастаи. Ҳастаи Toyota Vitz ҳастаи бо нархи арзон. Mercedes-ҳои сечка, биёмни ва сечкаи простой ҳастаи бо нархи арзон. ва ҳастаи великои фурӯшӣ ҳастаи Opel Sedan ҳастаи бо нархи арзон. ҳастаи Opel Hatchback ҳастаи бо нархи арзон ҳастаи дӯстони азиз. ва ҳастаи Opel Caravan ҳастаи бо нархи арзон. Lada Priora ҳастаи бо нархи арзон. ва ҳастаи дӯстони азиз Домашний кинотеатр ҳастаи бо нархи арзон фурӯшӣ. хоб ҳастаи Lada Priora. ва ҳастаи BMW 3 серия соли 2008 ҳастаи бо нархи арзон. ва ҳастаи Mercedes-ҳои Zaychka ҳастаи Opel Vectra ҳастаи бо нархи арзон ва дигаран марки мошино ки бо нархи арзон ва курси мисол бошад 129 сомон навора маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи баъдрон ки сечка биёмни соли 461999 ҳастаи ки сӯишбуриш бензини холияе. Объем мотораш 2 литраи, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, мошин тоза, кондитсионер, электропакет, чухалакҳои фасон, салоншам тоза ҳастаи мошин идеални сазисияи мошин дар воздух, яъне ки номерош транзит. Дӯстони азиз, документош бучидагия. балонош мегад миёна хадавой мегад дӯстони азиз дорад. Инам хеле светои мошинча объёмни. нархи мошин мега 53000 сомон ҳастаи боз камтар муомила мешавад. нархи мошина арзон модия срочно мегад пул дар кора. 99 сол мошин объёмняй. дӯстони азиз 53000 сомон ҳастаи муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Клобда. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 95 рақамҳои дастӣ кор мекунад. дуюмаш рақамҳои расӣ, ахираш 97, инашда WhatsApp дорад. якумаш рақамҳои 95 дастӣ Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои расӣ, инашда WhatsApp дорад. дӯстони азиз, оиди сечка шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ прямо дар рақамашо занг занен, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад ва арзон мекунад. мошин объёмни 99 сол 53000 муомила дорад. мошинчаи хуб, мошин транзит тайёраи снятае, метавонед мақсад гиред. шумош бо арзон мешавад, маромад занг занед. Мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастаи баъдрон ки срочнаи фурӯши Toyota Vitz мошини экономни соли 26-2010 сол ҳастае ки сӯишбориш бензини холияи, моторош 1.3 ҳастаи, коробкаш автоматае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастаи, балоно 80% ҳастаи, хадавои шамсо дӯстони азиз, задни камера, монитор ва мақсад ки центразамок дигар чиҳои лозими чиқолашам нав, балоншам соз. мошин экономни. нархи мошина мега 58000 мега бо муомила мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошин 58 бо муомила савдош дар назди капоти мошин ҳастаи. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ, рақамҳои поёмдаст, рақамҳои билайн, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. срочна фурӯшӣ 58000 сомон ҳастаи, бо ягон чиз муомила мешавад. шахсоне ки мехарем маромад срочна занг занем. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техника, компания хоҳем ки дар канали мо реклама кардан, дар рақамҳои болобуда ҳастаи 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки фурӯшӣ бошад рӯй кунед, мо рекламада мемонем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Lada Priora ҳастаи баъдрон ки срочна фурӯшӣ ҳастаи. Lada Priora мошини молодёжни советский срочна соли 26-2007 сол ҳастаи ки сӯишбориш бензини холияи, мотори 1.16 клапана, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон б дар ин мошин молодёжни идеални сазисияни. хоб дӯстон аз мошин хеле ки ядаст гаштаи мошин дар дуни шаҳр гаштаги ҳастаи мошин. хоб тақрибан 1 моҳи дигар ҳуҷҷаташ мондагӣ ҳастаи. хоб 4 та балон мега 90% ҳастаи, хадавой мега соз, салоншам тоза ҳастаи ва светои зурае. балон нав. нархи мошина мега 30000 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. дӯстони азиз, 30000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошин мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои билайни ҳисобшин, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp дорад. ҳолаташ мегад бениҳоят зури бадай, электропакет ҳам намуд комфортра мошин 1 моҳи дигар мегад, мақсад ки ҳуҷҷатош мондагӣ ҳастаи. дӯстони азиз, мошин дар шаҳр шахсоне ки мехарем маромад занг занем, маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гирем. хайдори аниқда муомила ва савдои хуб дорад. маромад.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-сае ки дар кузифи Sedan срочна фурӯшӣ. Opel Sedan соли бори 1694 ҳастае ки сӯизфурӯш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон аз мошин мегӯяд то моҳи октябра ҳуҷа дорад. балонош мегӯяд навай. ходовой мегӯяд со дискакои яъне ки шапалок паук дискакои престижни зур. хоб люкам дорад. салоншам тоза ҳастад. нархи мошин 27,000 сомон ҳастад. боз арзон мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. монитор люк балон ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 27,000 сомон ҳастад. бо камтар муомила мешавад. срочна мегӯяд сум дар кора. якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 88 рақамҳои дастӣ кор мекунанд. дуюмаш рақамҳои наша дастӣ ахираш 75 инаш да WhatsApp дорад. дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад. балон мегӯяд нав ходовой кардагӣ то қасуми холи алиш намешавад. 27,000 дар шаҳри Душанбе. шахсоне ки мехарем маромат занг занед. дӯстон азиз ногуфтанам шахсоне ки дар ҳамин аввори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментарӣ нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред хоҳед ки реклама карданд дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp имо телеграм дорад. дар ҳамин рақамҳо сурат маълумоти муштариро рӯй кунем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум великои фурӯшӣ. дӯстон азиз великои фурӯшӣ беу ҳастае ки ай Корея омадагӣ сайстайлишон зури бада яъне ки велико аз Корея омадагӣ великои беуае размерои майда калон ҳамаи намудаш ҳастад. дӯстони азиз спортивни зур бо нархҳои арзон ва дастафкаш кардӣ. ин велико қарор доранд дар шаҳри Душанбе дар 7 километр хоин ба ҳамаи шаҳру наҳои Тоҷикистон дастафкаш бепул астае. ҳар як кадомашон нархҳошон дар рӯи сурат дар рӯи экран навистагиат. дӯстони азиз нархҳошон 750 550 ав нархҳои поёнам арзонам ҳастае. ҳамаашонро дидестем ки дар мақсад ки экран навистагӣ ҳастае. чӣ хеле дӯстон дастафка мегӯяд ба ҷое ки дорукур ҳастае дастафка мегӯяд мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафонии ҳисобшуни рақамҳо ҳам кор мекард. рақамҳошон WhatsApp Telegram ҳама намуд сайт пайваст дорад. дастафка ройгон ба ҳамаҷо великои корейский беу. баробар дӯстон азиз срочна бо нархи арзон мондагӣ ҳастад. нархҳошонам метавонем ки занг занем. ногуфтанам дӯстони азиз ки лайкҳоро фаромӯш накунед. кадом мида ки мисол чизе ки техника ки дар кор аст дар комментария мо нависад мо гуфтагиша пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. BMW фурӯшӣ ҳастае боадрон ки срочна BMW 3 сериз дӯстон ки BMW 3 сериз 2008 сол сайстани зури бадае. хоб дӯстони азиз BMW 3 сериз соли бори 2008 сол сӯизфурӯш бензини холӣ ҳастае. моторш 2.5 литре коробка автомате. ҳолати мошин боадрон беҳтарини бадае. мошин тозаи бадае. хоб мошин ҳамаи намуд абагреф мисол мултиру кондитсионер электропакет бу чимчинам обшим мақсад ки мошина комфортуш зури бадае. светои сафед дискакои худаш. хоб документош мега бучтага дӯстони азиз хайди ҳамаҷош кор мекунад. мошинча идеал нест аст. яъни нархи мошина мега 78 мега бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Норак дӯстони азиз. нархи мошин 78 бо савдои хуб мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшуни ин рақамҳо ҳам кор мекунанд. ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. мошина мега омада аз пеш бинед маҳқул шед мақсад ки муомилаи хуб мешавад. мошин алиш намешавад. тоқа суми холӣ 78 савдо дорад. мошина дидем ки дуруст чӣ хеле комфорта ҳама намуд чида дорад. коробкаш автомат дӯстони азиз яъне ки мошин тозае. баробар занг занед маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба ҳафтум эълони навбатӣ. дӯстони азиз домашний кинотеатри фурӯшӣ ҳастае ки домашний кинотеатр комплектаи срочна фурӯшиае. ҳолаташ беҳтарин ҳамаҷош кор мекунад. яъне ки калонкаи музикални домашний кинотеатр дӯстони азиз хоб комплектаи нархаш 1200 сомон. ин нархҳои худчон ё қимат буданд хаяка дар супермаркетҳо фурӯш намонда ҳамаш комплект қатъи самбуфер нами калонку ҳамашон қатъи усулитр ҳама чиз якҷоя аст. комплект нархаш 1200 сомонӣ аст. бо арзон мешавад. нархаш арзон мондиам срочна мегӯяд сум дар кора. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели ҳисобшуни ин рақамҳо ҳам кор мекунанд. ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр мизобек. дӯстони азиз агар хоҳед дастафкаш ҳам мекунанд соҳибшон. срочна мегӯяд сум дар кора. домашний кинотеатр мезарӣ фақат тамошо мекунӣ. маромат кадоме ки мехарад дигар маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳошон гиред. нархаш нархи арзон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хечбек срочна фурӯшӣ. соли бори 1697 ҳастае ки сӯизфурӯш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд сайстаниш зури бадае.
1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагие 14 баллон пачка, мотор масъала намехӯрад, ходовой соз. хоб дӯстони азиз, дигар чиша бигем? Краскаш ҳам сода дӯстони азиз, алишта меша то қасу михоли дискакои фасон. Нархи мошин 34500 монди асоибшон бо арзон мешавад. 34500 савдо мақсад ки савдо муомилаш дар назди капоти мошин лукам доштае. хоб дӯстони азиз, якумаш рақамои мегафон аста, дуюмаш рақамои Россия, ахираш 78, инашта WhatsApp доранд. мошин дар шаҳри Бухтар айни ҳол қарор дорад. 34500 аста, биён бинем мақбул шид, мегӯяд арзон мекунем. хоб марамат заграи мошинча хай ҳама чиз тайёр дар ҳуҷҷат утуламаш, баллонамаш, кардагӣ, мотор соз. метавонед заграи маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Matiz срочна. соли парившаш 1997 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотораш 0.8 литре, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 97 сол мошин мегӯяд, ҳуҷҷат ва утул дорад, фақат камбудиш амин касмешаки камтар кор дорад. агар хоҳем мекунед, нахоҳед ҳай мекунед мегардем. нархи мошина мегӯяд 12500 мегӯем, бо савдои хуб муомила мегӯяд мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, 12500 савдо дорад. Daewoo Matiz. шахсоне ки мехаред маҳрамат занг занед. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ доред, хона, замин, квартира, ягон техникаҳо компания хоҳем ки дар канали мо фурӯш даё ки реклама кардам, маҳрамат дар рақамҳои болода 25 WhatsApp, имо, Telegram дорад, рақамҳои ки мо рекламаам мемонем. дӯстони азиз, лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Mercedes E-Class дӯстони азиз, яъне ки заечка ҳастае, срочна фурӯшӣ. соли парившаш 1996 ҳастае ки сӯзишвориш ҳам газ, ҳам бензин ҳастае. объем мотораш 2 литр ҳастае, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегӯяд кардагӣ ҳастае, мотор мегӯяд соз, ходовой мегӯяд соз, коробка мегӯяд 100% ҳастае ва баллонои зимнӣ. нархи мошина мегӯяд 28500 мегӯем, бо камтар арзон мегӯяд мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбеда. 28500 ягон чиз савдо мешавад. шахсоне ки мехаред ин мошин, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда мегафон аста занг занед, маълумотша гиред. лайк аз тарафи шумо, мошини нав аз тарафи мо. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае, Opel Vectra A срочна. соли парившаш 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мегӯяд созае, фақат ки документаш мегӯяд бушдаги ҳастае, аккумулятораш мегӯяд нав. хай мошин чӣ хел гӯем, нархша арзана, нархи мошин 10000 сомон ҳастае. як мошин хай афгоракае, не ки арзонае. нархи мошин 10000 сомон ҳастае. илтимос мегӯяд фақат конкретна харидоро занг занед, мегӯяд мошин соз. хоб қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нархи мошин 10000 сомон ҳастае. рақамҳои соҳибшуда ҳастае мегафон. шахсоне ки мехаред, ягон маълумоту иловагӣ мехоҳед, маҳрамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае, Opel Astra F дар кузифи караван. соли парившаш 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, утул ҳуҷҷат мегӯяд надорад. мотор нав кардагӣ, коробкаш дӯстони азиз қоидави соз ҳастае, мотор мегӯяд трамбилёр. обши мошин мегӯяд мошини корӣ, мошини соз. нархи мошин 15000 сомон ҳастае, ки арзон мекунам, намедонам, инаша намедонам. нархи мошини 15000. одами коргаре мегӯяд илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, беҳуда мегӯяд одамо занг назанед, фақат харидори конкретна. мошин дар шаҳри Душанбе 15000 сомон. ина рақамҳои мегафонии соҳибшон. илтимос беҳуда акада занг назанед. дӯстон азиз, касе ки мошини фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира хоҳад ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда ҳаста 20 роҳи ки реклама мекунем. касе ки мошин харад дар комментария нависад, мо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео